Ассалому алайкум, бародаро, тамошобинои канали Бобоҷон Медиа. Бародарҷонои ман, хоҳишай ҳаматон ҳамин навори мара то охира тамошо кунед. Ба хотиртон боша, акае ки фарзанди майдакиши ҳамин навай дунё гузашта буд, наворш кабдам. Раҳмат ба он нафарое, ки кӯмакшона расондан, бетараф набуданд. Аммо акамо да ана телефон кард, гуфт, ки додарҷони, нами қасум ҷамъ шуда. Оли ма гапзагиша бо навор роҳӣ кардагиай. Ма дар давоми навор мемонам, бибинем, ки чанд сомон ҷамъ шида буд. У наворда, алҳамдулилло, хеле суми хушрӯ ҷамъ шидай. Оли бо дар давоми навор гапҳои хича гӯш мекунем, ки чанд сум ҷамъ шида буд. Бигем, ӯ духтарша натонист лечение ка, хай, ай дунё гузашт. Дар ӯ наворам гуфта будамтон. И духтари дигашам мара телефон кард, гуфт, ки беҳад вазминай, ӯ сум аллакай тамом шид, як кӯмаки гада эҳтиёҷ дорам. Ай мо хоҳиш кард, ки бо навор кунем, партоем. Фақат хос ай барои Аллоҳ, бародарҷоно, хайртона бирасонен. Айма инами ма саркагӣ то нами охирон одаме, ки тамошо мекуна, кӯмаки хича бирасона. Кадомед ки наметонен, ади ақал лайк монен, ки ами лайк шумо сабаб мешавад ё комментария навиштагӣ шумо сабаб мешавад, ки ами видео паҳн мешавад ва те ки наметони, як бародари дига мебина, хайрша мерасона. Иншаалло, аму ҷиян ай больница меброя. Ма ай ҳамат миннатдорам, ки аму акара дастгирӣ кардем. Бародарҷоно, хос ай барои Аллоҳ як борга мегӯм: лайк монен, комментария бинависонен, дар ҳаққи ҷиян дуогӯ бошен, ки тезтар соз шава ва ай больница биброя. Кадоми фарзанд дора, дарди фарзанда мефаҳма, ки фарзанд чиай. Ӯ акам зурш омае, ки биброя, мода муроҷиат куна. Фақат барои Аллоҳ ма видеоро мепартом каналамда, шумо кӯмактона бирасонед. Боқӣ Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Ҳазор раҳмат барои дастгиритону барои хайротон. Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Видеои акара тамошо кунед. Салому алайкум, ако, додару, бародаро. Салому алайкум, акай Бобоҷон, созед, ҷаи саломатиятон. Ҳазор раҳмат, ки дастгирӣ кардем. Ман общий пул 18 500 сум ҷамъ шудагиай. Расход чи 1000 сум пул мондагиай. Положение духтарам вазмини бачидагиай, дар реаниматсиония нишон наметиҳад. Уна бояд ки мақсад тарафҳои Ӯзбекистон бояд гирем бароша. Даҷа дарша наёфтесиям. Аз баҳри Худо камаке дига ёрдам кунем ҳамамон, ба хотири моне, ба хотири Аллоҳ, ба хотири фарзандотон камаке дига дастгирӣ кунем, ки ман ҳамин духтарчама гирам барам. Акай Бобоҷон, илтимос мекунам, як дастгирӣ дига кунам. Оё мардуми мусалмони мо мегӯянд, бо ҳамин буромад мезон кадай мунофта гап мезанед. Шояд маҷбур, маҷбурӣ ма буромадестам, маҷбур набошам, намебуром. Илтимос мекунам, акай Бобоҷон, мардуми тоҷик, тоҷику тоҷикзабон, мардуми ғарибу ғарибачаҳо, илтимос мекунам ҳар яками шумо, як ёрдам кунед, як сомони партоем. Ба Худо, иншоалло, ки нахоҳ ки ҳамин қадар одаморо соҳиби хонаву соҳиби дар кардем, нахоҳад ки як фарзанди мара дастгирӣ накунед, ки ман фарзандма лечение кунам. Аз баҳри Худо мекунам илтимос, як дастгирӣ кунед. Ина коғазоша ҷамъ кардам, ина коғазоша, ҳама съёмкошона ҷамъ кардистам. Ина ҳамаи съёмка, ина съёмкаҳошона ина ҷамъ кардам. Вале дигаш даву маълиса дар ин шуморамо вайшам мегирам, мепартонам. Як дастгирӣ кунед, аз баҳри Худо илтимос мекунам. Вазъияти духтарам вазмини бачидагиай. Хоҳиш мекунам ҳар яку яки шумо як сомони хатаби ёрдам кунед. Иншоалло, ки агар Худои таоло сабабгор шумо мешино, ман бояд дарди дармон меёфтагистам. Хелам касал намешидам, иншоалло, ки ман пеши ҳамон кас сар хам намекардам. Ай маҷбурӣ ман пеши ҳар яку яки шумо сар хам мекунам. Илтимос.